салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба бозиҳои даври 25-уми лигаи якуми тоҷикистон манзуратон мегардонем. даври 25-уми чемпионат ё худ даври пеш аз охири мусобиқа расман тимҳое ки ба лигаи олӣ роҳ ёфтанд эълон кард ва дастаи гулистон ҳам аз ҳаққи иштирок дар мавсими ояндаи чемпионат маҳрум шуд. панҷшер бо мағлуб намудани дастаи душанбе аллакай ҳам расман рохати лигаи олиро ба даст овард, ҳам чемпиони ин мавсимаи лигаи якум эътироф шуд ки фардо дар шабакаи варзиш ҳамкорони мо дар ин маврид дар такя ба як барномаи комил фарохтар ҳарф мезананд. дар ин қатор дастаи Саравшан низ бо сабаби ҳозир нашудани тими гулистон ба вақти муайяншудаи тақвими бозиҳои лигаи якум 3 имтиёз ба даст овард ва бо мавқеи дуюм соҳиби рохати лигаи олӣ гардид. хулас дигар ҳама чӣ ба қавле ҳаллу фасл аст, ҳарчанд дар баъзе оморҳо ба қавле ҳоло ҳам интрига боқист. масалан дастаҳои ҳулбук ва барқчӣ барои ба даст овардани медалҳои нуқрагӣ ё худ мавқеи сеюми ҷадвал дар даври охир мубориза мебаранд. дуюм ин ки ҳоло Илҳом Баротов ва футболбози дастаи моҳир Шоим Боев дақиқ накарданд ки кадомашон арзандаи унвони беҳтарин нишонзани мавсим ҳастанд. Шоим Боев 31 гол дорад ва футболбози Саравшанӣ Илҳом Баротов низ ин мавсим ба задани 31 гол даст ёфтааст. фақат таносуби пеналтиҳо Илҳом Баротовро дар мавқеи аввалу Шоҳинро дар ҷои дуюм нишон медиҳад. хулас Саравшан бо панҷшер дар даври охир рақобат дорад ва моҳир низ бозии даври охири худро сипарӣ менамояд. аз ин рӯ ҳар дуи футболбоз шонси хубе доранд то ба ин ҷаззобият дар даври охир нуқта гузоранд. мақсад ҳамин аст ки ҳоло ҷаззобияти бозиҳои лигаи якум то охирии нафасҳои мусобиқа боқӣ хоҳад монд. аз ин рӯ моро пайгирӣ кунед, чун дар ин нашр мо аз рақобатҳои даври 25-ум фарохтар ҳарф мезанем. санавар мехоҳам нисбати бозии дастаҳои ҳулбук ва саройкамари 5 ҳарфе зада бошем. ин бозӣ ҳарчанд барои дастаи саройкамар он қадар аҳамияти хоса надошт, вале ғалаба барои дастаи восегӣ мисли обу ҳаво лозим буд. эстафедаи ба дастории мавқеи сеюм миёни дастаҳои ҳулбук ва барқчӣ ҳоло ҳам идома дорад ва бояд қайд намоем ки ҳар дуи тимҳо феълан бо 44 имтиёзӣ мавқеъҳои сеюм ва чорумро ишғол карданд ки агар дастаи ҳулбук дар бозӣ бо саройкамар номуваффақ мешуд, пас дигар барои мавқеи сеюм ба қавле разбор ҳам намекардем, ҷои сухташ набуд. аз ин рӯ ин рақобат то ҳадде гарм шуд ки мухлисон воқеан як бозии шабеҳи финалро тамошо карданд. ҳулбук барои иҷрои мақсадҳои худ ҳамлаҳои шадид ба роҳ мемонд ва саройкамар имсол ба хати дифои деворӣ машҳур шуда ин ҳамлаҳоро бартараф мекард. дар ниҳоят ҳулбук ба шикастани хати дифои саройкамар муваффақ шуд ё нашуд, ҳамкорномо шарҳ медиҳанд. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври 25-уми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум охирин бозии хонагии худро дар мавсими имсола дар майдони худ баргузор намуд. дар ин нерӯсанҷӣ дастаи ҳулбук дастаи дигари вилояти хатлон саройкамари ноҳияи 5-ро қабул намуд ки бозӣ аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи соҳибони майдон оғоз гардид. ҳарчанд имкониятҳои гулзании дастаи ҳулбук дар нимаи аввали майдондорӣ хеле зиёд буд, вале танҳо голи ҳамлавари дастаи соҳибони майдон Далер Чолов тавонист ки дастаи ҳулбукро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи ҳулбук ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад боз ҳам дастаи ҳулбук пайваста бо ҳуҷумҳои созмон додааш дар назди дарвозаи рақиб қарор дошта имкони афзун намудани ҳисобро ба миён меовард. зимнан дар ин қисмати бозӣ ҳамлавари канории соҳибони майдон Самариддин Расулов бо як зарбаи ҳадафрас тавонист ки ҳисоби бозиро 2-0 намояд. ҳарчанд дар идомаи бозӣ имкониятҳои ҳар ду даста барои тағйир додани ҳисоб ба миён омад, вале бозӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафи дастаи соҳибони майдон ҳулбуки ноҳияи восеъ ба анҷом расид. акнун дар даври навбатӣ дастаи ҳулбук дар сафар бо дастаи барқчии шаҳри ҳисор майдондорӣ мекунад ва ғолиби ин бозӣ соҳиби нишони биринҷии чемпионати имсола миёни дастаҳои лигаи якум мегардад. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ имрӯз дар стадиони марказии ноҳияи восеъ ба номи Теша Исмоилов яке аз дастаҳои пурқуввати вилояти хатлон саройкамари ноҳияи 5-ро қабул кард. аз дақиқаҳои аввал чихеле ки шумо шоҳиди бозӣ будем, беҳтарин бозиро бачаҳои ноҳияи 5 нишон доданд ва аз дақиқаи 14 бозингарони дастаи ҳулбук бозиро ба даст гирифтанд
ва дар охир ҳамира гуфтанӣ ҳастам ки 2-0 мо ғалаба кардем, ғалабаам бубора гӯшад. мавсими имсола чихел ки шумо диден беҳтарин шанса аз даст додем ки мо метавонистем ки рохати лигаи олиро ба даст биёрем. шумо ки медонен футбол ин футбол аст. бозии дигари даври мазкур ин дидори дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Ориони Исфара буд. инҷо мо ба таври 100% не, вале бо кафолати 50% метавонем дастаи Исфараро ба қатори дастаҳои заиф шомил намоем. онҳо доранд ба қавле баҳонаеро ки метавонанд барои мисол пеш биёранд. якум ин ки дастаи Орион тими ҷавон аст ва ҳайати бозингарон низ аз футболбозони маҳаллӣ ва аз миёни ҷавонону наврасон таъсис ёфтааст. Шодмони Ҳисор низ дар навбати худ ҳам дастаи ҷавон аст ва ҳам тими навтаъсис ки баъди фосилаҳои зиёд бо иқдоми раҳбари бошгоҳ Баҳрулло Шарифов ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ба арсаи футбол баргашт. бартарияти Шодмонам дар ҳамин аст ки ин даста бо яке аз сармураббиҳои пуртаҷрибаи футболи тоҷик Рустам Хоҷаев ва футболбозони профессионалӣ шартномаи ҳамкорӣ баст ва зуд ба равиши футболи сатҳи олӣ ҳамроҳ гардид ки натиҷаҳои беҳтаринро дар нисбати дастаҳои таҷрибадори Лигаи Якум нишон дод. аз ин рӯ бозии ҳардуи дастаҳо дар майдони шаҳри Ҳисор бо идоракунии пурраи Шодмон сипарӣ шуд ки ҳамкоронамон пурратар шаҳр медиҳанд. чунин бармеояд ки дар шаҳри Ҳисор бозии навбатии дастаи Шодмонро мухлисони футбол бесаброна интизор буданд. дар кӯчаву гулгаштҳо ва хиёбонҳои шаҳр овеза ва тарғиби бозии навбатии дастаро дар муқобили Ориони Исфара сари ҳар қадам мушоҳида кардан мумкин буд. ҳамаги баъди 19 дақиқа аз шурӯи бозӣ футболбози дастаи Шодмон Субҳон Исмоилов бо як зарбаи нишонрасе дарвозаи исфарагиҳоро рахна кард ки ин аллакай садои мухлисони минбару баландтар намуд. баъди сипарии ҳамаги 16 дақиқа футболбози дастаи Исфара Маъруф Назиров тавонист ки аз як бозигузории ҳамдастааш тӯбро вориди дарвоза намояд. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. ҳамин тавр то дақиқаҳои 80-уми дидор ҳисоби бозӣ бетағйир буд то оне ки футболбози дигари дастаи Шодмон Сайҳомид Узбекзода аз партофти ҳамдастаҳояш хеле оромона тӯбро вориди дарвоза намояд. ҳамин тавр Рустам Хоҷаев боз дар ҳайати бозингарони дастаи Шодмон тағйирот ворид намуд ва футболбози дӯстдоштании мухлисони Шодмон Некрӯз Зокировро ба майдон баровард ки Мавсуф дар дақиқаи 95-уми дидор голи зебоеро ба ҳадаф расонид. Некрӯз Зокиров яке аз бозингари асосӣ аст, лекин аз сабаби камтар ҷароҳат дошт дар назар доштем ки дар қисми дуюм меброяд кӯмаки худро мерасонад. челе ки фикрҳое доштем ҳамин хел шуд. яке аз маҳакҳои асосии ғолибиятҳои дастаи Шодмон дар он аст ки ин тим мухлисони ашадии худро дорад ва дар дилхоҳ бозиҳои хонагӣ ва сафарӣ онҳоро ҳамроҳӣ мекунанд. хурсандиовар он аст ки ба ин бозӣ боз мухлисони зиёде ҳам ташриф меоранд ки баъд аз он кори ки онҳо мекунанд мисол дар куҷое ки набошанд кори душвор дошта бошанд омада каме ҳам бошад истироҳат мекунанд. дастаи Саравшан дар қатори Панҷшер аз он дастаҳоест ки соли оянда дар мусобиқаи Лигаи Олӣ бозӣ мекунанд. ин бо шарофати ишғоли мавқеи дуюм дар мавсими имсолаи Лигаи Якум аст. дар даври 25-ум дастаи мазкур бо тими Гулистон бояд вохӯрӣ анҷом медод, аммо дар охири мавсим бо ҷурми номукаммалии дастаи Гулистон Лигаи футболи Тоҷикистон ба хулосае омад ки ин дастаро аз ҳаққи иштирок дар бозиҳои оянда маҳрум намояд. аз ин рӯ дастаи Саравшан ба бохти техникии дастаи мазкур 3 имтиёзро моли худ кард ва ба таври автоматӣ роҳхати Лигаи Олиро ба даст овард. дар умум дастаи мазкур ин мавсим яке аз марҳилаи хубтарини фаъолиятро паси сар кард ки бо истиснои камбудиҳо дар 1-2 бозиҳои сафарӣ дигар дар ҳамаи бозиҳо ғалаба ба даст оварданд ки ҳатто метавонистанд барои мавқеи аввал сазовор бошанд. аз ин рӯ як сӯжаи омодакардаи ҳамкорони моро нисбати фаъолияти ин даста тамошо кунед.
дастаи истарошан имсол дар мусобиқаи лигаи якум яке аз марҳилаҳои хуби футболии худро паси сар намуд. Ин даста соли 2022 бо ҷурми натиҷаҳои на он қадар хуб аз ҷадвали лигаи олӣ берун рафт ва ин мавсимро дар қатори дастаҳои лигаи якум паси сар кард. Гуфтан мумкин аст ки тими мазкур дар лигаи якум қариб ки тамоман ҳайати худро аз футболбозони ҷавон ва дорои истеъдоди сатҳи байналмилалӣ пурра сохт, ки ба ин мисол шуда метавонад ҷалби Асадбек Зиёзода аз мунтахаби ба қавли Ю-20, Амири Фарҳод аз Ю-17, дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон Далер Баротов, камбеки дубораи беҳтарин нишонзани лигаи олӣ дар соли 2021 Илҳом Баротов, даъвати Шуҳрат Шамсиев ба симати сармураббии дастаи Истарошан ва дар ҳайати мураббиён ҳамроҳ шудани футболбози дастони таърихи футболи кишвар Бахтиёр Холиқов. аз ин рӯ мо мавсими ҷорӣ шикасти дастаи Истарошанро қариб ки дучор нашудем. фақат чанд бозиҳои сафарӣ аз қабили рақобат бо дастаи Шодмони Ҳисор дар даври аввали мавсим, бозӣ бо дастаи Ҳулбук дар ноҳияи Восе ва рақобат бо дастаи Моҳири Ёвону дидори дигар бо дастаи Парвози фурудгоҳи байналмилалӣ, ки аксарияти ин рақобатҳоро бо натиҷаи мусовӣ сипарӣ карданд. феълан тими мазкур қариб ки ҳар рӯз давоми аз 2 то 3 соат тамринҳои пеш аз рақобат бо дастаи Паншерро сипарӣ мекунад, ки қарор аст рӯзи 12 ноябр дар сафар бо ин тими пурқуввати лига қувваозмоӣ намояд. ҳарчанд ин дидор барои на Истарошан ва на Паншери Балхӣ аҳамияти хоса надорад, вале инро дар фазои тими Истарошан як бозии принсипиалӣ эътироф карданд. ҳоло дастаи шимоли кишвар аз тими чемпион Паншери Балхӣ фосилаи 4 имтиёз хафо меистад, ки бо ҳисоби математикӣ дастаҳои Ҳулбук ва Барқчӣ имкони гузариши Истарошанро дар ҷадвал надоранд. футболбозон ва мухлисони ҳайати роҳбарикунандаи бошгоҳ бар он умеданд, ки баҳси ин мавсимаи кадом даста пурқувват буданро дар бозӣ бо Паншер нуқта гузоранд. бозие ки имсол чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, лигаи якум бисёрам то охири мавсим бисёр савқовар гузашт. қариб 5 дастае ки дар лигаи якум ширкат меварзанд, шонси ба лигаи олӣ роҳат гирифтан доштанд. яъне ки Паншер, Истарошан, Моҳир, Ҳулбук, Барқчӣ. дар охир 2 даста боқӣ монду роҳати лигаи олиро сазовор гашт. Паншер бо Истарошан дар лигаи олӣ роҳат гирифтанд дар мавсими оянда. дастаи Паншер дастаи беҳтарин, дастаи пурқувват, мураббии беҳтарин дорад, роҳбари беҳтарин дорад. шарту шароите ки дорад аз ҷиҳати молияи дастаи Паншерам назар ба солҳои пештара имсол анча пешравӣ дораду шароити молияи хуб дорад. мо боварӣ дорем ки Паншер соли оянда дар лигаи олӣ хуб баромад мекунад. бозиҳои дигари даври 25-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат гирифтанд. дастаи Парвоз тими Моҳири Ёвонро бо ҳисоби бузурги 5-0 мағлуб намуд ва дастаи Паншер бошад дар сафар тими Душанберо бо натиҷаи 5-0 шикаст дод. гуфтем ки Истарошан бо бохти техникии Гулистон соҳиби 3 имтиёз шуд ва Ҳулбук Саройкамарро 2-0 зад. Шодмони Ҳисор бошад дар як бозӣ бидуни мушкилӣ дастаи Орионро бо ҳисоби 3-1 дучори шикаст кард. ҷадвали мусобиқа дар даври 25-ум масъалаи ҳамаи рохатҳоро ба қавле ҳаллу фасл намуд. Паншер бо 53 имтиёз дар садри ҷадвал боқӣ монд. Истарошан бошад бо 49 имтиёз дар ҷои дуюм аст. дастаҳои Ҳулбук ва Барқчӣ мавқеъҳои сеюм ва чорумро бо 44 имтиёзӣ миёни худ тақсим карданд, ки ин метавонад дар даври охир тағйир ёбад. дастаи Гулистон чӣ гуна гуфтем дар охири мавсим аз ҳаққи иштироки бозиҳои оянда маҳрум шуд ва ҳамин тавр лигаи якумро бо 0 имтиёз тарк гуфт. бозиҳои даври охирин ба таври зайл сурат мегиранд. марказитарин дидор ин рақобати дастаҳои пурқуввати чемпионат Истарошани шаҳри Истарошан ва Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ мебошад, ки ин навбат дар хонаи тими Паншер рӯзи 12 ноябр баргузор мешавад. дастаи Ориони Исфара дар майдони худ дастаи Душанберо интизор аст. Моҳир дар майдони худ бо дастаи Шодмони Ҳисор бозӣ мекунад. Саройкамар бо Парвоз ва Ҳулбуки Восе бошад. як бозии муҳими дигари давр ё худ дуюмин финали даври мазкур бо дастаи Барқчӣ дорад, ки он ҷо соҳиби мавқеи сеюм дақиқ хоҳад шуд. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ягона тағйирот ҳамин аст, ки футболбози дастаи Моҳир Шоҳин Боев шумораи голҳояшро ба беҳтарин нишонзани чемпионат то даври қаблӣ Илҳом Баротов баробар кард. яъне ин футболбоз ба садани 31 гол даст ёфт. фақат таносуби пеналтиҳо тавонист, ки ин футболбозро аз
илҳом баротов як зина поён нишон бидиҳад. феълан илҳом баротов бо 31 гол дар мавқеи аввали рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини чемпионат ҷойгир шудааст ва футболбози дастаи моҳир шоҳин боев бошад бо 31 гол мавқеи дуюмро ишғол кардааст. футболбози дастаи панҷшер давлатбек саидаминов бо 15 гол мавқеи сеюмро гирифтааст ва футболбози дастаи парвоз муҳсин рӯстамзода бо ҳамон 12 голи ба қавле дар хотир ҳоло ҳам дар мавқеи чорум ҷойгир аст. футболбози дастаи ҳулбук зоир холматов бошад 12 гол дорад ва мавқеи панҷумро моли худ кардааст. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки мо аз даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум шуморо огоҳ кардем. то даври охирин шоду сарбаланд бошед.